тамошобинони азиз, хотиррасон мекунам. Ай 27 ноябр то 10 декабр кадоме ки дар ширкати компанияи Фаберлик регистратсия мешавад, первый шагша мегзара 8 намуд духи нави бо интихоби шумоай. Якташ интихоб мекунед, роитон мекуна компания. боз болои розыгрыш дар командаҳои мо ҳамавақт ҳаст. Гарантини падар дар куҷое ки ҳастед мо шумода дастафта мекунем, бурда да дастон мерасонанд падаркора. ҳозир ҳамаи чи интернетӣ шудагиа. тариқи почта сразу курьерски дастафта хонатон падаркора рӯй мекунем. ҳамаш да дасти худтона. мехоҳем зиндагитона мисли мо дигаргун кунем. ҳар лаҳзаву сония Тоҷикистон ватани азиз омада вақтатона хуш кунем. пас ана ҳамин ширкати компанияи Фаберлик танҳо барои шумост. биёед дар командаи мо кор кунем. кора бепул бо тамоми нозукиҳош барои шумо меомӯзонем. ҳар яки шуморо дар командаи худум интизорум. салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навори имрӯзаш анами намуд платьёҳо. ин духтаро замок дорад. куртка дарош пӯшодаги, курткаҳо отдельный фурӯш дорад. ман платьяам отдельный нишон метем, нози курткарам отдельный. нигоҳ кунед, бори новинка. пишти ягон чӣ дошта боша? сабр. озя бо курткаша фурорам. ина духтаро размеро I48 то 58 размер ҳастай. нархи духтаро 180 сомони, размеро I48 то 58 ҳастай. ранги ина хат писташки мешавад. писташки дорад, сиёҳ дорад, коричневый дорад. размеро 48-58 духтарако. баъд ни куртка омада духтаро иёрам сета ранг дорад, 220 сомони. пушти неша аз нишон метиҳам. духтаро 220 сомон куртка, размери ҳам 48 то 56 размер аст. 54-56 размер. А1 XL то 5 XL куртка духтаро размеро А1 XL то 5 XL размер дорем. касе конкретно харидоре марҳамат WhatsApp дар экран ҳаст, нависен. духтаро ниём 180 сомон, размеро 48-56.